салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Пеши апаи обида омадагем духтаро бозори Корвон тарафи Тилло бозор 13 дарвоза 8 қатор. Марҳамат, боз ҳам распродажои грандиозни барои шумо пешниҳод кардагиянд. Баъд борои новинкашон бисёри бад омадагиянд. Аз ма шумода якта ба якта нишон метиҳам. Духтаро апаи обида борошона танҳо барои шумо аксия мекуна, барои вай омадед, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Дига аз ин пас рӯзои ҷумъа рӯзои корияи духтарако марҳамат биёед бозор кор мекуна. ҳозир аввал сар мекунем аз распродажоошон. Марҳамат, ана минора бинен чӣ хел хушрӯ. нархошон чандай? Бори новинкай ина духтаро бори новинка аксияда ғалтид 150 сомон шид. 300 сомона мана 300 сомона анами хел безрукавкои хушрӯ 150 сомон шид. Мана инам душчи абаяра бинен хушрӯбигиша духтаро 350 сомон буд, ҳозир 150 сомон шидагиай. ина тиграк фасонак размер доранд, ҳамашон арзон шид духтаро. ина марҳамат, бисёриҳо мепурсанд доставкаи апаи обидара ҳозираш дар надоранд доставка. шумо метавонед хитон аз пеш омада бинен борошона. ина бозори Корвонай тарафи Тилло бозор 13 дарвоза 8 қатор. киртара хушрӯгиша бинем бамбук и чанд сомай? 120 сомон. анаи 220 сомона боша 100 сомон шидагиай духтаро. мана ин модели новинка духтаро диден 100 сомон. хеле кирта ягонҷода не 100 сомон бо хамиллионай мрамр хамиллионай материалш анаиш 120 сомон бори новинка. ҳамашона аҳамиятен аз пачкоҳо кушода нишон метиҳанд. мана 120 сомон. чанд та расветка дорад диден? ягонташ бори манекен нестай духтаро, ҳамаш бори пачкаян. ина кушода пешниҳод кардестаян 120 сомон бо тигриш хушрӯ духтаро. аммо тигра хушрӯ нишонтиен. медонам ки духтаракои мо тигр дӯст доранд. марҳамат, метавонен биёен, размерошон ҳастай. нархшонам беҳтарин. размерошон то чандай? то 60 размер ҳаст. хушрӯи бадай пеш духтарако. марҳамат, блески материалша диден чӣ хел хушрӯ блеск метиҳа. ана баъдан аз 48 то 60 размер дорад. баъдан двойкоҳо ҳаст. двойкоҳо чанд сом? 150 сомон расветка дорад. диден духтаро размерашон чӣ хелай? 46 то 56 размер ҳастай двойкара. марҳамат, расветкаҳои хушрӯ. биёен бо ай пеш хитон бинен, боварӣ дорум маҳқултон мешавад. инам бори новинка? и чанд сомай? 150. бори новинкара аллакай апаи обида аксия кардагиянд. мана 150 сомон двойкаяй. юбкаву худи дорад, брюку худи дорад. мана двойкаи дарози фасон 150 сомон. инамино ҳамаш борои новинка. ана киртаи лапчаи блеск дора нишонтен диден 100 сомон шидагиай. размер шакалониша диден духтаро. медонам ки размери калон мековен. марҳамат, ҷои апаи обидада ҳастай. лапшоора ҳамаша 100 сомонӣ каден. ина беҳад рангои бисёр доранд лапшооршон. мана 180 сомона, ҳамаш 100 сомон шид. иҷада ҳам капишондор ҳаст, ҳам бекапишон, ҳама намиха блескдор. хулоса ҳама намудуш ҳастай. нархошон 100 сомон. мана ин расветкашам хушрӯ. ин чи ай? инам двойкое ки ҳозир нишон додем, спорт стил. инам ҳаваяй духтарако. нархшон 150 сомон. ишам брюкай? ишам брук. инашам брук духтаро 150 сомон. анаи расветкашай киртае ки нишон додем. расветкаш 120 сомон. диден тигри сабзш бо хушрӯ духтаро. мана аз ин бо кабутам будай. ҳозир кабутшам нишон метиҳам. мана и тигро чанд ранг омадагиай. ҳамаш рангои фасон барои шумо духтарако. мана то охири наворо тамошо кунед. я намуд кардиганои фасон овардагиай апаи обида барои шумо. насиб бошад рӯзҳои наздик дар кадр хичонам мебиёянд, бо хушрӯ ҳамаша нишон метиҳанд. то на анаи абая чандай? 150 сомон. иҷада аҳамияти духтаро чӣ хел распродажа бисёрай.
ҳамаи ира мисол якта ба якта наворда нишон дода намеша, лекин шумо метавонен ай пеш омада хитон бо ба ҳазур тамошо кунед. ами сабза нишон чия? Двойка хала. мана ин двойкара бинен духтаро. И чанд сумай? 150 сомонай. махировани ғавсак ҳамроҳи брукуш 150 сомона. 150. мана 150 сомони духтаро. анаи моделоям ҳам хел бори навинка. нархиш чандай? 220 сомон, 100 сомон штеги. 100 сомон штеги духтаро хамиллион барашкай. мана хамиллион мраморай материалш. ана 100 сомон. ана баъд бо кардиган. Кардиган чанд сумай? курта. духтаро куртои капюшондор иам аксияш даги. Куртои 100 сума бисёри бадай духтарако. марҳамат. ира бинен ухи. ҳамаи ҳамира 100 сомони кадагиан. ина ҳамаи размеро ҳастай блески материалша бинен ухи. ана ҳама намудуш навинка мрамор ваяй хамиллионай. мрамор хамиллион медонен ки бо материалш қиматтар мешава. иҷада бошад куртаи тайёрша апаё бида барои муштариё 100 сомон кардагиан. марҳамат. анамон капюшондор чанд сумай? дастангишон 100 сомон. анаям 100 сомон. бамбукай духтаро материалш чанд тара светка дора 100 сомон штагиай. мулоими хушрӯ стилшам фасонакай спорт стил. мана медонам ки бисёриё анами фасонора мекованд. модели хушрӯви дига анаи моделай аз инам чанд тара светка доранд? 120 сомонай. беҳад расветкаи хушрӯ дора ҳаминам. мана як бори дигар такрор мекунем. бозори Корвон тарафи 250 буд. инаи диден чихе хушрӯа 150 сомон штагиай. бозори Корвон тарафи Тилобозор 13 дарвоза 8 қаторҷои апаёбида. анаки духтаро навинкошона нишон метиҳем. кардиганои фасона бо биёин хитон ай пеш бинем. бори навинка боша нами кардигано духтарако аз ду тараф ҳамқа украшения дорад. бинен чихе хушрӯча сангчои мелки фасон аҷоибот. нархиш 250. духтаро 250 сомонай бо арзон мешава. расветкаҳошона бинен чихе расветкаҳои фасон омадагиай. аллакай бори баҳорӣ ҳа. мана марҳамат. бинен чанд та расветка дора? 250 сомон бо арзон мешава духтаро. чанд та расветка омадагиай. ина бо ҳастаи анаи расветкаҳошон то 60 размер аста. то 60 размер ҳастай. бархидни вилвет материалш. мана каседа дар кор бошад биёен ҷоя паёбида анамхе беҳтарин кардиганора барои шумо овардагиан. иҷада модел бисёрай. ҳоз дига моделорам бо нишон метим дар рафти навор. ина духтарако касоне ки омадену кардиган наёфтен марҳамат королевский велирои кардигано бо омадаг дар ҷои апаёбида ҳам остиндорош ҳам бе остинаш. бинен чихе хушрӯй. нархиш чандай? 300 сомон штагиай духтаро. агар дар хотир дошта бошен пеш 400 сомон буд. ҳозир бошад 300 сомон. ай 48 то 60 то 60 размер доранд. мана бинен чихе хушрӯванд. остин дорам ҳастай бе остинам ҳастай. бе остинакотон чанд сумай? бе остинш духтарако 300 буд. ҳозир 250 сомон штагиай. чанд та расветка. марҳамат. бинен иноям то 60 размер ҳастай. сангчоошон сангои тоза Сваровски. мана бинен чихе хушрӯванд духтаро. марҳамат. ҳамаи рангош ҳастай. духтаракое ки омаде наёфтем биёен ҷоя паёбида бо бори навинкада омаданами кардиганои заказнои шумо. марҳамат. ана духтаро литучи абаяҳои навинка омад. абаяҳои баҳорӣ. бинен чихе расветкаҳои хушрӯ. нархошон чанданд? 300 сомон. иам ҳамун моделои дубайскира копия люксошай биненда 300 сомон. ай пеш материалш ҳамон қа хушрӯвай духтаро. ҳичи намешава. беҳтарин материалай. ина чанд та расветка. расветкаҳои фасон ҳамаш дар ҷоя паёбида. дизайнои навинка. каседа дар кор бошад то 60 размер ҳастай. ира бинен чихе сирени виш хушрӯма. аҷоибот рангаш. биёен бо ай пеш бинен духтарако. боварӣ дорум ки маъқултон мешава. таро куртои апаёбидара бинен чихе хушрӯ овардай. расветкаҳош ку тамоман фасон. нархиш чанд сумай?
новинка 250 сомон духтаро қисми қафошам нишонтен 250 сомони марҳамат каседа дар кораи нависен ҳама намуча доран мана хоҳен биён ай пеш бинен духтаро чандта расветкаи фасон доран ана размеро чӣ хела 48 то 60 размер доран ана баъдан бо медонен духтаро ана рангоро киртора бинен ай беҳад бисёр рангош ҳастай ҳамаш рангакои хушрӯ ана баъдан ҳастай ана ин моделоям фасони баъдан духтаро сафедча бинен 250 буд ҳозир 200 сомон шидагиай уна ай 48 то 60 размер дора ҳамаш расветкои фасон ай пеш 3 расветка буд ҳозир бинен чӣ қадar расветкои хушрӯ омадагиай ҳамаш расветкои новинка мана метавонен биёен ҷоя паёбида аз ана ин куртоҳо харидорӣ кунен ина мухтарако беҳтарин моделои фасони бад ана баъд бо двойкоро арзон када на двойко чанд сомон 150 сомон шидагиай скидка аксия рафтестай ина дар розаи қадошон хушрӯваи расветкаошонам беҳтарин расветкаояй нархшон 150 сомон аксия кадагиай апаёбида 150 сомонӣ то 60 размер аст ба ҳазур биён духтаро харидорӣ кунен ина ай пеш бинен духтаро чӣ хел хушрӯванд бо ана чандта ранг дора ҳамаи рангошон хушрӯвай ана 20 сантиметр ино дароз шидагиян ҳамаи расветкаҳо ҳастай бисёриҳо омада расветкаро наёфта буданд размер наёфта буданд ба ҳазур биёен духтарако ҷоя паёбидада ҳамаи ваёш омадай ана сиёҳшам ҳастай касоне ки сиёҳ пурсида буден марҳамат иқа модели хушрӯ и чанд сум будай фасон духтаро 150 сомон бинен модела хушрӯгиша ана қисми қафош буд иш қисми пешаш ранги 500-600 сомонои турецки 150 сомон ай 46 то 56 размер ҳастай материалшам хушрӯакай духтаро ина дарозишона бинен чӣ қадar дарозаки хушрӯай ана баъд киртои фасон омадагиай королевский мрамор нархшон духтаро 200 сомон мана чандта рангои фасон мана чӣ қадar рангакои хушрӯ омадагиай расветкаошам фасонай сангчаошонам тозаи духтарако бо биён як бор ай пеш хутон тамошо кунен бинен бисёр рангои фасон доранд мана рангоша бинен охи духтаро иша ишда хушрӯа иша ишда ҳамаи ҳамино 200 сомон барои шумо мрамор королевский мрамор мана аз бамбукиш аст иам 200 сомон я ишам 200 сомон духтаро мана рангошона бинед чӣ хел рангои фасон доранд ана қисми боло чи 250 сомон и королевский виллурая ино 350 будан ҳозир 250 шидагиан расветкаоша бинен духтаро чӣ қадar расветкаои фасон боварӣ дорум бо ай пеш биён маҳқултон мешава ва духтарои киртора бинен чӣ қадar расветкаои хушрӯш омадай нархиш чандай 250 ҳай 200 сомон да метиҳанд духтаро марҳамат бинен расветкаои фасон ай 46 то 60 размер ҳастай марҳамат бинен расветкаошонам хушрӯай материалшонам ина ай пеш ма шумода нишонтим чӣ қадar материалаки нағзакай ина расветкаҳош беҳтарин ранго омадагиян ай 46 то 58 то 58 размер ҳастай хулоса духтарако пеши паёбида биён борошон бисёрай ина мино ҳамаш бори новинка барои шумо двойкои фасон абая анам хел кардигано баъд бо инаи қисмам нишон метиҳем озӣ иам нуқтаи савдоя паёбида ина киртои новинкара биненда чӣ хел киртои хушрӯ вардагиян мана ҳамаи ҳамино арзон шидагиай ҳамаша барои шумо мана ёша бо як бори дига ма ай пеш нишонтиюм хушрӯтарак бинен сангчаошона ира бинен охи духтаро фасони бадай мана аҷоиб хушрӯай ҳамашон ана қисми болодам ҳама хел борои новинкае ки озир нишон додем ҳаваёян аҷоиб двойкаошам кардиганошонам мана ин кардиганое ки узор доштанд духтаро ҳамуно мана 300 сомон буд 150 сомон анами киртоҳо беҳад қимат будан ҳозир 250 сомон шидагиан ин қисм рангоша бинен чӣ қадar рангои хушрӯ дорад хулоса ҷоя паёбида бозори корвония бори дига
тарафи Тилло бозор 13-ум дарвоза 8-ум қатор ду та нуқтаи савдо доранд. Якташина 8-ум қатор саршавиш, яктаи дигараш бошад аз ин тараф. Борошон беҳад борои фасон бо нархҳои арзон. Як чи дига гуфтаниям ки духтаракои ино ҳамаш бори апаё бидай оптумам доранд, донаям доранд. Оптови ин нархҳо беҳад бо арзонай. Аз ин нархҳое ки машмода фаҳмондум, оптовиш хеле бо арзонай.